ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳ хайр, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамхе ва ёро нишон диҳам паплинои доинги гулмайда бо сангчои дождик. Духтарако нағз мебинанд, медонам бисёр ами паплинои гулмайдара эҷада ҳози ҳам доинг нишон метиҳам ва ҳам люба. Марҳамат паплинои анамин любаҳо доингое ки мебинед сангчои дождикати нархи донаш 105 сомон. Оптумда по арзонтарак мешавад. Метавонед ки нависед дар бораи оптумуш. Намино ҳамаш доинган. бинед чӣ қадar гилакои хушро омадагия гилмайдакои фасон. ина рангош 105 сомони донада. диде чӣ қадar хушро гилакои хушро доранд. ина ям новинка гулш. ана ин ранго ҳаст. ҳамаш санги дождик дорад. охири видеоро тамошо кунед. ҳозир баъд бенигиношам нишон метиҳам. бенигинам ҳамино ҳастай. касе агар мисол бенигин мехоҳад харидорӣ карда метавонед ки аз бенигинаш дархост кунед. ина аз анаи гули новинка 4 ранг доштай. аз ин гула метавонед ки харидорӣ намоед. анамин қадар ҳамаш доинг буданд. доингои дождик. ана ин тарафш бошад. аз ана ин сери сар карда. ино любаян. любои нағз. на диде барои хона пӯшидан мешавад. бисёр вақт духтаро мепурсанд ранги доинг ғавз нест, вале хушрӯвай барои хона пӯшидан мешавад. ина чанд рангу чанд гулои фасон дорад. ино нархошон 90 сомонӣ донада. оптумда бо арзон мешавад. ина мино ҳамаш 90 сомон. ой сафед бисёриё мехарад. ина бинед сафедаш чӣ қадar хушрӯ чай. чанд гул дорад сафед, чанд ранг. то ҳамиҷара любай. ана ин тарафш бошад доингай. доингоро аллакай медонед нархоша 105 сомиай доинго донада. анамино доинган. ози бо 90 сомонои любо иҷода чандтае ёшам нишон метам. ана инаш любая. ина ирамашко ҳозимо дадан. ина и паплинои сафедаки гулдора бинед чӣ қадar аҷоибакан. ана ба гулмайда омадагиай. ина аз ино гулмайдо метавонед дархост кунед. тамошо бино и люба будай. рости ғавса ки хушрӯ ман худам фикр кардам ки и доингай. ки люба будай 90 сомона. диде чӣ қадar гулмайдакои хушрӯ барои занҳои калон бисёр мехаранд. замин гули майдаи сафед. ина метавонед аз ино интихоб кунед. хулоса ҳамаи ҳамино ҳаст. доставка дорем. доставка ҳам дар дохили тоҷикистон. тамошо бино доставка ҳам дар дохили тоҷикистон ва ҳам берун аз он. ина рангошон бо дигар хилош. ино ҳамаш анамо 90 сомоноян любоян. хушрӯай ғавз нестай доинг бари. не ки тини ки безебам нест. амин нағзай. хулоса ина бинед. и гарошико тамом шуда буд бо омадаи ду рангда. марҳамат. ҳам ранги сафедаш ҳастай, ҳам ранги сиёҳаш. гарохам аз мода намеброя. ира бинед ғавсакай. интихобуш хеле зиёдай. и тараф доингай. аз ани зард иса доингай. доинго чӣ қадar ки медонед 105 сомон. иёш бошад 90 сомонӣ. бори дигар такрор мекунам ки нархи донара гуфта истодам. оптумда бо арзон мешавад. як маротибаи дигар ҳамаша нишон метиҳам. бинед.
კლმაიდოი ხელიამ ასტაი ენაი ატლასიო ჰასტაი დიდე ატლასიო ფასონ ინო სადი ნარხი ანა მინუს ხოი ატლასი საცომუნაი დოინესთან ინო სლინგან გავსაკან ფასონაი დიდე ozir bo benigno nishon metiyam tamshokne agar benigin dar kor boshad benigini intixob knet